Салом дӯстон, имрӯз дар бораи динамика, масса ва қонуни якум Ньютон суҳбат хоҳем кард. Хоб, динамика чист? Динамика яке аз қисматҳои механика буда, сабабҳои ҳаракати ҷисмро меомӯзад, яъне ки ба саволи чаро ҷисмҳо ҳаракат мекунанд ҷавоб медиҳад. Чаро ҷисмҳо ҳаракат мекунанд? Ба ин савол ҷавоб медиҳад. Хоб, яъне ки сабаби ҳаракати ҷисмҳоро меомӯзад. Хоб, дар ин қисмат мо бо якчанд бузургиҳои нав шинос мешавем ва яке аз ин бузургиҳо ин бузургии чи аст? Масса аст. Хоб, масса чи аст? Гуфтем ки масса, яъне аз рӯи таърифи соддатарини масса гирем агар, масса ин миқдори модда дар ҷисм, яъне ки миқдори моддае ки ягон ҷисмро ташкил медиҳад. Хоб, фарз кардем ки мо ягон ҷисм дорем. Хоб, ягон ҷисм дорем ва ин ҷисм аз миқдори модда иборат аст ва ин миқдори моддае ки ин ҷисмро ташкил медиҳад, мегӯем масса ва массаро бошад мо бо воҳиди ченаки килограмм ҳисоб мекунем. Дуруст? Килограмм. Ва кӯтоҳ карда менависем кг. Фарз кардем 10 килограмм. Ин аст таърифи масса ва масса як хусусияти махсусе дорад ки инро меномем инерсия. Хоб, инерсия. Накун инерсия чист? Биёед инро бо як мисол фаҳмонда гузарем. Хоб, инерсия дӯстон, чунин таърифи инерсия чунин аст, яъне хосияти нигоҳдошташавии суръати ҳаракати ҷисм ҳангоми чӣ? Набудани таъсири беруна. Ё ин ки гӯем ин хусусияти ҷисме аст ки чӣ кор мекунад? Муқобилият нишон медиҳад барои чӣ? Вақте ки ҳолати ҳаракати ҷисм иваз мешавад. Хоб, фарз кардем ки мо чунин дуто чунин ҷисм дорем. Ин фарз кардем ин ягон 100 килограмм бошад ин санг ва ин санг бошад ягон 20 килограмм. Хоб, анакнун мо мехоҳем ки ин инерсияро бо мисол фаҳмонем. Анакнун мо мехоҳем ки ин ҷисмҳоро ба ҳаракат дарорем. Инҳо дар ҳолати оромӣ қарор доранд ва мехоҳем ки ин ҷисмҳоро мо ба ҳолати ҳаракат дарорем. Хоб, анакнун савол мешавад ки кадоме аз ин ҷисмҳоро осонтар аст ба ҳаракат даровардан? Хоб, фаҳмост ки ин ҷисмро, яъне ҷисме ки хурдтар аст 20 килограмм аст, осонтар аст нисбат ба ҷисме ки 100 килограмм аст ба ҳаракат даровардан. Яъне ки ҷисми хурд, яъне ҷисме ки массаи хурд дорад, хусусияти инертнокии ин ҷисм камтар аст. Яъне ки масса бо инерсия бениҳоят чи аст? Зич алоқаманд ҳастанд. Яъне ҷисме ки бисёр масса дорад, яъне ки чӣ? Инертнокӣ, хусусияти инертнокӣ зиёд дорад, яъне ки муқобилияти бисёртар нишон медиҳад нисбати тағйир додани ҳолати ҳаракати худ. Яъне ҳолати ҳаракати ин ҷисмҳо чӣ буд? Ором буд ва ин ҷисмҳо мехоҳанд ки ин ҳолати оромии худро нигоҳ доранд. Аз ин лиҳоз вақте ки инертнокии ҷисм зиёдтар аст, яъне ҷисмро мушкилтар аст ба ҳолати ҳаракати ҷисмро тағйир додан. Яъне ҳолати ҳаракати ин ҷисм ором буд, мо мехоҳем ки ба ҳаракат дарорем. Аз ин лиҳоз ин ҷисмро чӣ аст? Бисёртар мушкилтар аст ба ҳаракат даровардан нисбат ба ҷисми худ. Хоб, мисоли дигар инерсия метавонад шуда, фарз кардем ки мо дар дохили автобус қарор дорем, ҳолати якум мебинем ва автобус дар ҳолати ҳаракат аст. Яъне автобус дар ин ҷо ба пеш ҳаракат карда истодааст ва ногаҳон автобус чӣ кор мекунад? Меистад. Автобус ногаҳон меистад ва мо, яъне ҷисми мо, бадани мо инро намехоҳем, лекин бадани мо чӣ кор мекунад? Ногаҳон як қуввае ҳис мекунад ки мисли ки як қувва ба ин ҷисм чӣ кор карда истодааст? Таъсир карда истодааст. Яъне ки мисле ки ба ин ҷисм ягон қуввае чӣ кор карда истодааст? Ба пеш таъсир карда истодааст ва мо ба пеш ҳаракат мекунем. Чаро ин ҳолат рух медиҳад? Чунки аз сабаби инерсия аст. Яъне ки ҳолати аввалаи ҷисм чӣ буд? Ин ҷисм, ин шахс бо автобус дар якҷоягӣ дар ҳолати ҳаракат қарор дошт, яъне ба пеш ҳаракат карда истода буд. Вақте ки ногаҳон автобус тормоз медиҳад, яъне меистад, ҷисм, яъне масса мехоҳад ки ҳолати ҳаракати худро нигоҳ дорад, чунки ҳар як масса гуфтем хусусияти инертнокӣ дорад.
خصوصیت اینرسیا دارد. یعنی اینرسیا میخواهد که از روی اینرسیا ما میخواهیم که حالت حرکت خود را که حرکت یعنی راست خطا حرکت کرده شده بودیم نگاه داریم. محض از این لحاظ وقتی که اتوبوس میایستد ناگهان بدن ما میخواهد که این حرکت خود را نگاه داره، یعنی به پیش حرکت کردن را دوام دهد. از این لحاظ ما مثل که یک قوه ما را به پیش تیره میکند، حس میکنه و میافتد. یکی حالت دیگری میشود که ما در اتوبوس را ایستادیم و اتوبوس ناگهان چیکار میکند؟ ناگهان به پیش حرکت میکند و ما مثل که به ما یگان قوه ما را به قفا تیله میکند، تاثیر میکند. ما چنین حس میکنیم. аммо дар асл ягон қувва нест. Ин чи аст? Яъне ин аз сабаби инертсия аст. Чунки вақте ки пеш аз оне ки автобус ногаҳон ба ҳаракат медарояд, мо дар ҳолати оромӣ қарор доштем ва бадани мо мехоҳад ки ин ҳолати оромиро нигоҳ дорад. Маҳз аз ин лиҳоз вақте ки автобус ба пеш ҳаракат мекунад, ҷисми мо автоматически гӯем ба қафо меравад, чунки ҳолати оромии худро мехоҳад нигоҳ дорад. Ё ин ки мисоли дигар метавонад шуда, мо дар роҳ рафта истодаем, ногаҳон мо мошин фарз кардем ки ба тарафи чап ё ки ба тарафи рост тоб мехӯрад ва бадани мо низ чӣ хеле ки мебинед ва метавонед таҷриба кунед, ба тарафи чап ё ки ба тарафи рост чикор мекунад? Тоб мехӯрад. Хоб яъне ки ин аст хусусияти инерсияи ҷисм. Яъне инерсия чӣ буд? Инерсия гуфтем ки хусусияти нигоҳ доштани ҳолати ҳаракати ҷисм. Яъне ҷисм муқобилият нишон медиҳад. Вақте ки ҳолати ҳаракати ҷисм тағйир меёбад, ҷисм мехоҳад ки ҳамеша чикор кунад? Ҳолати пешинаи худро, яъне ҳолати ҳаракати пешинаи худро нигоҳ дорад. Маҳз аз ин лиҳоз ё ин ки ба пеш, ё ин ки ба қафо чикор мекунад? Ҳаракат мекунад, то ин ки ҳолати пешинаи худро нигоҳ дорад. Лекин чӣ? Сабаби ин ки дар ин ҷо автобус ҳаракат мекунад, дар натиҷа баъд аз ин ҳолат рух додан, яъне боз ҷисм ба пеш ҳаракат мекунад. Яъне ҳолати ҷисм тағйир меёбад. Лекин дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинем, ҷисми мо, яъне бадани мо чикор мекунад? Масса чикор мекунад? Масса яъне муқобилият нишон медиҳад. Мехоҳад ки ҳолати пешинаи худро нигоҳ дорад. Хоб, анакнун инро метавонем бо чунин мисол, яъне инерсияро метавонем бо чунин мисол ҷамъбаст кунем. Фарз кардем чунин аробача дорем, дар болои аробача тӯб қарор дорад ва аробача дар ҳолати беҳаракатӣ қарор дорад. Ва якум ҳолат, масалан мегирем ки аробача ногаҳон ба пеш ҳаракат мекунад, дар натиҷа чӣ мешавад? Тӯб ба қафо ҳаракат мекунад. Чаро? Чунки ҷисм намехоҳад ки ба пеш ҳаракат кунад, яъне ҷисм дар ҳолати оромӣ қарор дошт, яъне тӯб дар ҳолати оромӣ қарор дошт ва мехоҳад ки ин ҳолати худро нигоҳ дорад. Маҳз аз ин лиҳоз ҷисм мехоҳад ки ба қафо, яъне ба ҳолати пешинаи худ баргардад. Лекин чӣ? Аз сабаби ин ки аробача ҳаракат карда истодааст, яъне ҷисм ба қафо меравад. Хоб, ҳолати дигар фарз кардем аробача беҳаракат буд ва ногаҳон ба қафо ҳаракат мекунад, яъне ки мебинем ки ҷисм чӣ мешавад дар натиҷа? Ҳолати пешинаи ҷисм оромӣ буд, мехоҳад ба ҳолати пешинаи худ баргардад. Маҳз аз ин лиҳоз ҷисм ба пеш ҳаракат мекунад. Хоб, ин аст яъне хусусияти инертнокии ҷисм. Яъне инертсия гуфтем, боз як бори дигар ин хусусияти нигоҳ доштани ҳолати ҳаракати худ. Яъне агар ҷисм дар ҳолати оромӣ бошад, мехоҳад ки ин ҳолати оромии худро нигоҳ дорад. Ё ин ки чӣ хеле ки дар ин мисоли пешина дида баромадем, дар ин ҳолат ҷисм дар ҳолати яъне ҷисм дар ҳолати ҳаракат қарор дошт, пеш ба автобус ҳаракат буд ва автобус ногаҳон чикор кард? Тормоз кард ва ҷисм бошад ба пеш ҳаракат кард, чунки ҳолати пешинаи ҷисм чӣ буд? Ҳаракат карда истодааст ва аз ин лиҳоз мехоҳад ки ба ҳаракат давом диҳад. Хоб, дар ин ҳолат ҷисм дар оромӣ буд, ногаҳон автобус чикор мекунад? Ба пеш ҳаракат мекунад ва ҷисм чикор мекунад? Ба қафо ҳаракат мекунад. Аз сабаби он ки ҷисм дар ҳолати оромӣ буд ва мехоҳад ин ҷисм низ яъне бадани ҷисм муқобилият нишон медиҳад, то ки ҳолати пешинаи худро нигоҳ дорад. Яъне ин аст дӯстон инертсия. Анакун қонуни якуми Ньютон дӯстон, ё ки қонуни якуми механика, инро мо метавонем ҳамчун қонуни инертсия низ гӯем, чунки ин қонун бениҳоят бо инертсия зич алоқамандӣ дорад. Яъне дар асл ин дар бораи инертсия аст. Хоб, қонуни Ньютон чӣ мегӯяд? Вақте ки ин аст таърифи қонуни Ньютон: ҳангоми набудани таъсири беруна, яъне қувваҳои беруна нестанд, ҷисмҳо ҳолати оромӣ ё ин ки ҳаракати ростхатаи мунтазами худро нигоҳ медоранд. Биёед инро бо мисол фаҳмонем. Фарз кардем ки
дар чунин курсӣ, яъне дар чунин мез мо ҷисме дорем ва ҷисми мо дар ҳолати оромӣ қарор дорад ва қувваи мутақобилаи яъне қувваи умумӣ ба сифр баробар аст. Дар ин ҷо қувваҳо ҳастанд, аммо таъсири онҳо ба сифр баробар аст. Хоб дар натиҷа чӣ кор мекунад ҷисм? Ин ҳолати худро бардавом нигоҳ медорад, чунки ягон қуввае нест, ки ин ҳолати ҷисмро чӣ кор кунад? Тағйир диҳад. Хоб яъне ки ҷисме ки дар ҳолати оромӣ буд, ин ҳаракатро, ин ҳолати худро чӣ кор мекунад? Нигоҳ медорад. Хоб ҳолати дуюм метавонад шуда чунин, яъне ҷисм аз рӯи хати рост бо суръати доимӣ ҳаракат карда истодааст ва фарз кардем, ки ягон хел қувва дар ин ҷо нест. Хоб оё ҷисм ҳолати худро тағйир медиҳад, яъне суръати ҷисм тағйир меёбад? Ҷавоб не. Чаро? Чунки ягон хел қуввае нест, ки ин ҳолати ҷисмро тағйир диҳад. Яъне ҷисм ин ҳаракаташро бардавом чӣ кор мекунад? Давом медиҳад. Яъне ки вақте ки ягон хел қувва, яъне қувваи мутақобилаи беруна нест, ҷисмҳо ҳолатҳои ҳаракати худро нигоҳ медорад. Вақте ки ҷисм ором буд, ин ҳолати оромии худро нигоҳ медорад. Биён ки ҷисм агар ҳаракат карда истода буд, ҷисм ин ҳаракати худро чӣ кор мекунад? Бардавом нигоҳ медорад. Ва инро биёед бо чунин мисол шарҳ диҳем ва ҷамъбаст мекунем дарсро. Фарз кардем, ки мо дар космос, дар фазо қарор дорем. Дар он ҷо фарз кардем, ки ягон хел қувваҳои мутақобила, қувваҳои ҷозиба қарор нестанд. Фарз кардем, ки як ҷисми мо дар ҳаракат қарор дорад ва ҷисми дигари мо беором, яъне дар ҳолати беҳаракат аст. Хоб дар фазо ин ҷисм ин ҳаракати ростхаттаи худро бардавом, яъне нигоҳ медорад. Ин ҳаракатро давом медиҳад. Чаро? Чунки ягон хел қувваҳо нест, ки ин ҳолати ҷисмро чӣ кор кунад? Тағйир диҳад. Биён ки ин ҷисм дар ҳолати оромӣ чӣ кор мекунад? Қарор мегирад, яъне бардавом қарор мегирад. Чаро? Чунки ягон хел қувваҳои беруна нестанд, ки то ки ин ҳолати ҷисмро тағйир диҳад. Яъне дӯстон, ин аст қонуни якуми механика ё ин ки қонуни якуми Ньютон. Яъне вақте ки ҷисм дар ҳолати ҳаракат аст ва ягон хел қувваҳои беруна ба ҷисм таъсир намекунад, ин ҳолати ҳаракати худро нигоҳ медорад. Ё ин ки агар ҷисм ором буд ва таъсири беруна нест, ҷисм дар ҳолати оромӣ чӣ кор мекунад? Қарор мегирад, яъне бардавом дар ин ҳолат меистад. Хоб, умедворам дӯстон ин дарс бароятон фаҳмо буд.